ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне нокаутиҷи қарор доред ва мо имрӯз аз UFC рондани Муин Ғафуров гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. ҷанговари тоҷик Муин Ғафуров бинобар аз сабаби мусбат баромадани натиҷаи допинг тест ба муҳлати 6 моҳ аз ҷангҳо хориҷ карда шуд. Дар ин бора MMA Fighting аввалин шуда хабар дод. ҷанговари тоҷик дар натиҷаи тести санҷишии Конренон натиҷаи мусбит дод. Хотиррасон мекунем ки 7 сентябр дар ташкилоти гузаришии Dana White Contenders Series Муин Ғафуров бо ҷанговари канадагӣ Чад Анхалигер муҳориба баргузор карда буд. Аммо дар ин муҳориба Муин Ғафуров бо қарори якҳозаи доварон аз Чад Анхалигер шикаст хӯрда буд. дар ҳоли ғалаба Муин Ғафуров метавонист бо яке аз ташкилотҳои беҳтарини ҷаҳон яъне UFC шаҳрнома бандад, аммо бохти ӯ сабаби нагузаштан шуд. хотиррасон мекунем ки Муин ҷанговари рақами 1 айрӯи рейтинги MMA дар Тоҷикистон ҳисобида мешуд. хуб дӯстон, дар ин бора чӣ гуфтаниям? Гуфтаниям ки Муин Ғафуров ягона умеду орзуи ҳамаи тоҷикон буд, аммо мутаассифона ӯ се ҷанги дигар ки дар ташкилоти гузаришии Dana White Contenders Series мегузаронд маҳрум гашт. ба бародарам Муин Ғафуров гуфтаниям ки роҳафтода нашав бародар, ҳоло рӯзҳои хуб дар пешанд. ҳамчунин дӯстон, шумо низ дар комментария дастгирӣ кардани Муина фаромӯш накунед. ба шабакаи мо обуна шавед, барои моро дастгирӣ кардан лайки худро дариғ надоред, зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён кунед, худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. То видеоролики навбатӣ, сарбаланду хонаобод бошед.